паёми имсолаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии мамлакат дар даврае пешниҳод гардид ки кишвари азизмо ба марҳилаи нави рушд ворид гардида мардуми шарифи тоҷикистон ба сӯи ояндаи ободу осуда бо қадамҳои устувор пеш меравад. кормандони суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон қатори дигар сокинони кишвар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро аз тариқи оинаи нилгун мустақиман тамошо намуданд. соли ҷорӣ ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад ва таваҷҷӯҳи махсус дар ин паём аз ҷониби сарвари давлат зоҳир карда шуд. боиси таъкид аст ки аз паём то паём дар ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии кишвар дигаргуниҳо ворид гашта ҷанбаҳои гуногуни хоҷагии халқ рӯ ба беҳбудӣ меорад, зеро ҳамасола самтҳои афзалиятноки ҷомеаи кунун нуқта ба нуқта аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар назди намояндагони маҷлиси миллии маҷлиси олӣ, аҳли зиёи кишвар ва дигар табақаҳои ҷомеаи кунунӣ таҳлил ва вазифаҳо барои фаъолияти минбаъда муайяну мушаххас карда мешавад. дар паёми мазкур президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боварии худро ба қудрати созандаву офарандаи мардуми сарбаланди тоҷик дар раванди ободкориву созандагӣ расидан ба ҳадафҳои миллӣ ва рушди босуботи кишвари азизамон изҳор намуданд. ирояи паёми пешвои миллат аз мадди назари устодону донишҷӯён ва унвонҷони донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ Ибни Сино низ дур намонд. онҳо аз паёми солонаи роҳбари давлат рӯҳу илҳоми тоза гирифта барои фаъолияти минбаъда чун дастурамал қабул ва барои таъризии нақшаҳои оянда аллакай тасмим гирифтанд.